салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз пеш аз оғоз кардани видеои имрӯзамон ман мехоҳам ду канали бонувони тоҷика шумода тавсия диям ки беҳад каналҳои хуб аст, беҳтарин аст ва шумо метавонед дар ин каналҳо омада бинед. Бисёр барномаҳо, бисёр видеои хуб доранд. Аввалин канал ин канали анамин канали Шаҳлои Наҷмиддин, рӯзноманигори шинохтаи мову шумо. Дар ин канал бисёртар видеоҳое ҳаст ки мисол барои он шахсоне ки мехоҳанд блогер шаванд, барои он шахсоне ки мехоҳанд чизе дар бораи ютуб донанд. Анамин видеоҳо бисёр аст. Дар ин ҷабо рецептҳо ҳаст ҳар гуна. Марҳамат кунед, ба амин канали Шаҳлои Наҷмиддин ворид гардед, тамошо кунед. Беҳад каналҳои хуб аст. ман ин канала шумода тавсия метиҳам дӯстон. Дӯстони азиз, дуввумин канале ки ман шумода пешниҳод мекунам анами канали мо Тоҷикем Три брата мебошад ки дар он влогҳои ҳаррӯза, ҳаёти ҳаррӯза, бозии кӯдакон, ҳар намуд рецептҳо, маслиҳатҳо барои занон, харид ва ғайра видеоҳои хуб пешниҳод карда шудаги ами каналда. ана марҳамат, шумо метавонед ворид гардед дар ин канал, подписатсия кунед, колокольчика монед ки видеои навшонам вай накунед, нагзаронед. анами каналҳоро ман шумода тавсия метиҳам. хеле каналҳои хуб, хеле каналҳои беҳтарин ки ба ҳар кас писанд меояд. дӯстони азиз, мегзарем ба мавзӯи имрӯза. анаки ман ҳозир айни ҳол корвон даем барои мавзӯи пардаҳо. ана ман ҳозир шумода пешниҳод мекунам. анамино 50 дирами будиян. ин калцо барои пардаҳои ҳозираяй. беҳад рости гап ҳами калцо нақс шуд ки ҳами вай буромад. бонуво мара мефаҳманд, барое ки инами дар ҷони занҳо даромад ҳамин намуд мода чӣ хеле ки меган. барое ки пардаҳоро аввал мо чӣ қадар барои шуштан чӣ қадар қин буд. ҳар яктаи вая кушодану шуштану бо ҳамаи вая бо гаштарака овезон кардан. аз рӯзе ки ҳами калцо буромадагия и бе ягон мушкилӣ бонуво ҳами чизора истифода мебаранд. пардаҳоро мебурорану ба ҳазур мешаванд, бо дар ҷояшон хучон овезон мекунанд. инаи калцо аввали видеода 50 дирама буд, инаи ёш 3 сомона 1 сомонаян. ина тамошо кунед. нархҳои калцо 3 сомаву 1 сома. марҳамат дӯстои азиз, ҳозир ман якта ба якта иҷара нишон метам шумода. баъд мегзарем ба нархи пардаҳо. анаи вайёра бинед. ино комплекто 20 сомонӣ оҳаниян, хушрӯанд, пластмас нестанд. и барои пардаҳояй ки амо вайёшанд аксессуар боренай. и бинед чанд намуд шай. баъд ана карнизои ҳозиразамона бинед. ино 1 метрш ай 8 сомонӣ боло сар мешад то 22 сомонара. дӯстори азиз, ҳами нуқтаи савдое ки ман айни ҳол шумода пешниҳод мекунам, бовар кунед беҳад чизои арзон дора, хуб дора. баъд интихобуш бисёра. иҷа ҷои обтовияй чӣ хеле меган. вале вақте ки шумо меоед барои ами харид донакиам шумо метавонед харидорӣ кунед ба нархи арзони дастрас. марҳамат. ҳозир ман шумода нишон метиҳам. анаи пардаое ки ман ҳозир нишон додам, инаи турое ки ман ҳозир шумода пешниҳод мекунам, ино ҳамаш пардаои туркии глорияян 35 сомонӣ 1 метрш. анаи тараф да и пардаҳо бриллиант будай ё 40 сомонӣ метрш. бинед чанд намудай. ино ҳамаш 40 сомонӣ метро. ҳами чӣ нархе ки ман ҳозир шумода номбар мекунам дӯстои азиз, ба назар гиред ки нархи 1 метри ҳами парда тур ҳаминора ман 1 метрша ба назар гирифтагиам. ман ҳисоб кардестам, пешниҳод кардестам. бинед чӣ хел пардаҳои хушрӯ. ин тараф ҳамаш пардаҳои туркиян. як ба як ҳозир нишон метам. бо аз ин тараф пардаҳои бори гуанҷӯ ҳам ҳастай. ана бинед
чақадар нусхаҳои хушрӯ доранд, чақадар бинед моделҳои нағз доранд ки шумо метавонед барои хонаатон интихоб кунед. Аями туро ин тарафшам шумо да ман нишон метавам. Аз ин тарафаш 40 сомона янана ино аллакай 40 сомониян метрош 40 сомонӣ. Марҳамат бинед. майра и дафъаш оҳиста оҳиста ба навор гирифтестам ки баъд аз ӯ шумо тамошо кунеду хушрӯ интихоб кунед. як чизи дигар, ҳозир ман дар поёни ҳамин видеоам рақамҳои телефони ҳамин нуқтара ҳамин соҳибкора мемонам. Шумо метавонед занг зада ҳамин пардора харидорӣ кунед. ростӣ ман тавсия метиҳам шумо да барое ки беҳад ҷои хуб аст, арзон аст нисбатан ба баъзе ҷоҳо. ана бинед и якум дарвоза аз тарафи пажарка медроӣ то охир ряда меравӣ, баъд сеюм ряд мешава, ҷо бо ряди калон кушода мешава. Сеюм ряд анами пардаҳо, ҷои анами пардаҳо ҳастай. ина марҳамат шумо бинед. ина бинед дӯстони азиз, ина иш сафеда, ина ча қадаре ки ман нишон додам ва ё рангошон ширчоӣ буд. ина иш сафеда, ина туруш. ина бинед бо айдур хе нигоҳ кунед ки то поёна нақшош чӣ хелай. марҳамат. ана ин тараф пардои турои арзонтарак. аз ин тараф ҳозир ман бо нархошона гуфта шумо да нишон метавам дӯстои азиз. ана бинед анаи турое ки ҳастанд, анами туро и нигиндоро и бори хитояй. нархи 1 метри ин 25 сомонӣ. мана бинед чӣ хел пардои хушрӯ нигиндор. 1 метрш 25 сомон. назар кунед. ҳар кас баъд метавона ки амон ба ҳамун хонаша нигоҳ карда ира баъд вайша рангша интихоб куна. бинед сирхай сабзаю дигар. ана ино бо ҳастай. дидед ишам 25 сомонӣ. ҳозир якчанд пардаҳое ҳастанд ки 20 сомонӣ ҳастанд. ман шумо да нишон метиҳам. инаи парда аллакай 30 сомонаяй. ҳозир и тарафшда боша бо 20 сомона пардаҳо ҳаста. ина бинед турои нағзи, турои хушрӯи ҳар намуда. ана ино боша аллакай 20 сомона туран. 1 метрш 20 сомон. и туркия дӯстои азиз. инаи 20 сомонаҳо аллакай туркия. бинед чанд намуд нақш ҳастай, чанд намуд моделу фасону дигарош ҳастай ки ҳар як кас метавона бевосита худаш биёя ҳамиҷа бо интихоб куна. ана бинед дӯстони азиз, ман ҳамаи тавсияҳоро барои вай метиҳам ки мисол шумо касое ки дур аз ватанед, барои ҳамуно метавонед ки баъд хешу таборотона ё ки ягон хонагиёро равон кунед, омаданам хеб бинан, интихоб кунан. набинед чанд намудош ҳастай ба хости дили шумо. интихоб беҳад бисёрай. иҷа бинед интихобуш зурай, васеяй интихобуш. анаи 25 сомона туро, аллакай 25 сомона туро ино. як чизи дигар ки дӯстои азиз, вақте ки шумо меоед иҷа, чӣ хеле ки дар видеои пешина ман гуфта будам, гап занед ки аз канали Три доченьки фаҳмидед ҳами ҷора, баъд шумо да бо метавонанд ки арзон кунанд, скидка бодоранд. ана марҳамат. ҳар яки шумо метавонед худтон бо бевосита интихоб кунед.
ма оҳиста оҳиста и дафъаш чӣ кардам, ҳаминора ба навор гирифтам ки шумо ба ҳазур бинед, барое ки бисёр вақт подписчикҳо мегӯянд ки шумо тез мегзаред аз пеши чиз. барои ҳамон ин дафъа ма кӯшиш кардам ки оҳиста оҳиста ҳама ҷора, ҳамаями турораву пардора оҳиста оҳиста нишон диҳам ки то охира шумо бинед, ҳама ҷошаву интихоб карда тавонед. аз ин тараф сар меша, дӯстои азиз, аз ин тараф ана сар меша анаи пардаҳои туркие ки нархош аз 60 сомон то 110 сомонай. ана бинед чӣ хел хушрӯани пардаҳо. И пардаҳо ҳамаш нусхаҳои наван, чӣ хеле ки мардуми мо мегӯянд новинкаян. бинед ана ино туркиян, аз 60 сомон боло. ана ин тарафа назар кунед дӯстои азиз, ин пардаҳо аллакай пардаҳои чӣ хеле мегӯянд 3D. ино бори гуанҷуан беҳад амин вайш сифаташ хубай. ина бинед чӣ хел хушрӯа инаи пардара бинед. нархи турои 3D ҳам аз 60 сомон сар мешава то 100 сомона. бинед чӣ хел хушрӯ ино. ҳозир ма ваёшам нишон метиҳам, шлефтошам нишон метиҳам, шумо бинед ваёшам чӣ хел аҷоибот хушрӯан. ана дӯстони азиз, ана ин 75 сомон. гулоша ранги гулои зинда метова. аз ҳамин сабаб и пардора пардаҳои 3D мегуфтиян. мана бинед метраш 60 сомон то 100 сомона метраш. чӣ хел интихоби хушрӯ, интихоби васеъ ки беҳад бо хонара ҳамин намуди хонара тамоман бо дига мекуна. иё масалан бинед дӯстони азиз, ҳозир ма ин тараф ва ёша нишон метам. турош не пардора, ина ёша хчуна. ана ин намудора бинед чӣ хелан. ана ин намудоям беҳад хушрӯан. ана дӯстони азиз, нархи сар мешава и пардаҳо 140 сомонӣ. ана ино 140 сомонӣ. баъди хел мерава 135, 130 то 110 сомонӣ метри. иё бинед аз ҳама хуби ами пеши пеш 140 сомон метраш ҳами пардаҳои 3D-ра. истеҳсоли гуанҷу. гуанҷуи хитой ам ами молош сифаташ баробарди ҳами Турсияй. дӯстони азиз, ана бинед и тараф меоя 110 сомон, 130 сомон. ана мин 3D-ҳо. ана ёша бинед дӯстони азиз. این طرف 110 با چند؟ بله 110 تا 75 سومن هسته. обычно 4 метри میگیرن میارن؟ اکو با واسه چیزا ده. چیزا چم قفام باشه دواینا کنیز بشه و بسیار تر میره. یک تا کنیز بشه که لو چیزا 4 متری نرمال هستش. این بلچه جیوه بلچه. شروع هم 110 ана мин 110 сомон будай метраш. ин тараф дӯстони азиз, ино аз 110 ин тарафаш аллакай то 75 сомонара ҳастай. 110, 100, 80 то 75 сомонара ана мин пардаҳои 3D метрош ҳастанд. ино тамошо кунед. касое ки хабар надоред, марҳамат бо хабар бошед дӯстони азиз. ана мин чизора омада интихоб кунед. бинед чанд намудаи пардаҳо. ҳозир ма бо и тарафошам нишон метам. тарафшам хутон бо интихоб кунед. ана вай аксессуара бинед. вай 100 сомон амо аксессуар барои парда будай. ана дӯстони азиз, ана инора бинед. ана ин пардаҳои Шанел бинед дар чанд ранг ҳастай.
интихоб ша. Бинед чанд рангай. метри парда будай 65 сомон. Бо арзон мешава. Ана бинед чӣ хушрӯй. Чӣ рангои интихоби бисёр дора, рангои хушрӯ дора. Ана ино 65 сомонӣ. Ин тарафам парда 65 сомон. Ана вай пардае ки ҳозир ма чӣ кардам, и парда 85 сомон. Ана пардаи однотонни ҳаста, як ранг ҳаста. Ина сеташ хокиста ранг сафед. Ана ин сета ино ҳастан 85 сомонӣ. Баъд ана парда 65 сомонӣ. Бо ҳастана хеле пардаи абой меган, и пардора абой буренай. Ино будиян 55 сомон. нархи оптон шумо дамира метиян беҳад пардаи хушрӯвай. Касое ки европейский стил кати ремонт кадагиай. Анамино хушрӯ метова. интихоб карданда хонада беҳад нағз метова. Бо айна ино ҳастай. Ана ин пардаи софт будай. Софт меган и пардаҳора. Ами сифаташ беҳад хуб аст. Беҳад аъло ай сифаташ. Инора ами комбинировать када парда медузӣ хушрӯ меоя. 35 сомон метраш будай. Ана хеле туро доран, 30 сомонӣ турошон. Ино бори гуанҷу 30 сомон. Ана барои хонаи гудако ҳастай 25 сомон. На марҳамат бинед чӣ турошон интихобуш бо зиёдтарай меган дертар бо ваёшам дигарошам мебиёя. Ман омада шумода пешниҳод мекунам. Ана и пардое ки шумо ҳозир мебинед, и пардаҳо. Ана ин намуд парда 25 сомон метраш. Бинед чӣ хушрӯй. Чанд ранг дора. Ино нархошон 1 метраш 25 сомон. бинед чӣ интихоби васеъ дора ино. иям бори гуанҷу. ана назар кунед дӯстони азиз. чӣ хушрӯани пардо. ана аз ин тараф бо инахе пардо ҳастанд. ино бори Хитой 30 сомон 1 метраш. ана назар кунед дӯстони азиз. ино 30 сомонӣ. аз инам чанд намуд гул ҳастай, чанд намуд нақш ҳастай ки бевосита хитон омада бо ира интихоб мекунед. шахсоне ки дар Тоҷикистон ҳастед. ҳозир мо дигар пардорам шумода нишон метиҳам, пешкаш мекунам. як намуд анам хеле пардаҳо. и пардо 3 ба 3 ҳастай. нархиш 100 сомон будай. дарозиш қадш 3 метр, баршам 3 метр, 100 сомон. тайёруш 100 сомонӣ. ази ҳама рангош ҳаст. ҳозир ман ин ранги дигаршам шумода нишон тиҳам. бинед чӣ ранги сериш. аз инам ҳаст. аз ин тараф ҳозир бо дигар пардора нишон метиҳам шумода пешниҳод мекунам. ана дӯстои азиз, ана ин намуд пардо аллакай арзонтаран. ино аз 25 сомон то 30 сомон 1 метраш. назар кунед бинед. интихоби инам беҳад бисёрай васеъай. нигоҳ кунед чанд намуд гуло ҳастай. анам ино метраш аз 25 сомон то 30 сомон. озма то охираш шумода нишон метам. бо дигар тарафшам пешниҳод мекунам. ана бинед дӯстони азиз. назар андозед. ана дӯстони азиз, иҷа чанд намуд бо пардаи хамилёна, яъне ё хамилёнан. метри хамилён 40 сомон. марҳамат, касое ки мехоҳед омада интихоб кунед. тамошобинони азиз, дӯстони беҳад хуби ма, имрӯза видеои мо аз абзори пардаҳо ба охир мераса. касоне ки бо мо буданд ҳазор раҳмат. дӯстони азиз, рекламаҳои моро нагзаронда ҳамун тамошо кунед, лайк монед, дархостҳотонам нависед ки шумо чӣ мехоҳед ки ман дар бораш гап занам, шумода пешниҳод кунам, нархошона нишон тиҳам.
баъзе бисёр чизое ҳаст ки ман нишон дода натонистестам. Дӯстони азиз, аз сабабе ки бисёре аз савдогарон айни ҳол розӣ нестанд барои ҳамин пешниҳод кардани нархи ҳамон моле ки шумо мехоҳед. ман кӯшиш мекунам дар оянда дар ин бора ҳам ба шумо чизе гап занам, нархи чизе ки мехоҳед бо пешниҳод кунам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дӯстони азиз, боварӣ дорам ки видеои имрӯза ба шумо писанд омад. лайк монед, подписаться кунед ва бо канали мо бошед. хайр.